ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. дар имрӯза навормон как всегда мо 15 хонаҳои фурӯшии арзонро ёфтему мондем. аз ҳам душанбе ҳастанд, аз душанбе навастройкаҳо бисёра ҳами рӯз, аз хуҷандам якта ҳастад, дар охир 15 квартираи хуҷандай 85 000 сомонияй ва аз ваҳда турсунзода бохтар кулоб ҳастанд. барои ҳамин навора то охира тамошо мекунем. навор беҳад умед дорам шавқовар мешава. лайка аёд намебарем, подписатся мекунем ва дар комментария фикри худро оиди навор менависем. агар шумо хона кофтаиста бошед, дар комментария таги видео нависем ки чӣ хали хона, чанд квадрат, чанд этажа, ҳама маълумоти пурраи оиди хона нависен. агар шумо хона фурӯхтаиста бошед, дар рақамҳои ки барои реклама навистагии ватсапшда, фақат ватсапшда сурат ва маълумоти пуррая равон кунед. бисёр баъд гап намезанем дӯстони азиз, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ ҳавлӣ мебошад дар шаҳри бохтар. дорои 4 ҳуҷра ва 1 долон бо таъмири аврупоӣ, инчунин ошхона, аловхона, анҷумхона, ҳоҷатхона, оғил, каҳдон мебошад. хона аз 18 сотик замин иборат буда, наздики 20 дарахти мевадиҳанда иборат аст. дар назди ҳавлӣ чойлоби ангур аз 25 метр ҳаст ва ҳавлӣ бо оби нӯшокӣ таъмин буда, гирду атрофи он деволпӯш аст. инчунин хона дорои карнизу парда, кондитсионер, стенкаву гарнитур мебошад. 10 километр дуртар аз шаҳри бохтар қарор дорад. нархаш 350 000 сомонӣ. аз номи канали Dom TJ гап занед, бо савдоям дора. дуюм хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе, маҳаллаи гулбута. хонаи заминӣ мебошад, дар 2 сотиқ замин ҷойгир аст. хона бо ғишти пухтабардоштагӣ аз 4 ҳуҷра иборат аст. 80 метри квадратӣ масоҳати хонаҳо бо таъмири нав ҳамин сол кардагианд. душивой дар дарун, ошхона, туалет бошад дар берун. падвали 3 ба 9 дора. дар наздикии хона масҷид, мактаб, мағоза, бозорча, духтурхона, маршруткаҳо, таксиҳо ҳамавақт ҳастанд. нархаш 360 000 сомонӣ. бо савдоям дор. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри кулоб, 5 сотиқ замин, 4 хонага бо веранд, як хонаш ремонт надора, сетаи дигаш ремонт кардагиай. срочно фурӯхта мешава. хона дар маҳаллаи Умари Ҳаём қарор дорад. нархуш 140 000 сомонӣ. бо савдоям мешава. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 400, 4 сотиқ замин, фундаменти 3 дар хона дора, як коридор, ванна дар дохилаш, рехтагиай, об, свет дора, мактаб, маркази саломатӣ дар пешаш. нархаш 40 000 сомонӣ. бо арзонам мешава. бародаро беҳад хоҳиш карданд ки ҳамин навастройкаҳои арзон дар душанбе боша. дӯстони азиз, ҳамидомда ҳама навастройкаҳои арзон аида арзон нестай. ина марҳамат, якхонага квартира дар 20 ошёна, дом худаш 20 этажае, 44 метри квадратияй, дар Зарафшон, назди роҳ дай, дӯстони азиз, назди роҳи калондай, рӯ парӯи посолствои Америка. нархаш 79 000 сомонӣ. хона беремонтай. ҳавлии фурӯшӣ якхонага дар 2 сотиқ замин, 122 000 сомонияи нархаш, ноҳияи Синоӣ, шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстон, навор дар соаташо дидестен, кадомида маъқул боша занг занед, бо арзонам мешава. мегузарем ба хонаҳои фурӯшӣ шаҳри Турсунзода. якум хона ҳози квартира мешавад, баъди ин як ҳавлӣ. якхонага квартира дар 3 ошёна, бинои навастройка. квадратураш 48 метри квадратӣ, яъне квадратураш нағзай ва бинен агар касеро харида боша, агар шавад духонагаам карда мешавад. дар 3 микрорайони шаҳри Турсунзода ҷойгир аст. назди стоматология, бозор, мактаб ҳамаш дар наздикишай. нархаш 160 000 сомонӣ.
дуюм хонаи фурӯши ҳавлӣ 8 сотик замин, 3 дар хона, масоҳати хонаҳош 45 метри квадратӣ мебошад. хона дар Пахтаобод ҷойгир аст, 10-солагии Меҳргон, шаҳри Турсунзода. нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. бародаро, мо ҳама комментарияҳои шуморо мехонем ва дидем ки беҳад аз тарафи шумо хоҳиш шуд ҳамин навастройкаҳои кӯчаи айнӣ ки барои 30-солагии Иstiqloliyat тайёр мекунанд, навастройкаҳои тарафи Садбарг ки арзон бошанд. бародаро, ҳамин яче мегӯем ки дар ин тарафҳо беҳад хонаҳо қиматанд, лекин мо ҳамин кофтему ёфтем шукразор бор ай ҳама арзонтарин, ай ида арзонтар нестайда ҳамин навастройкаҳои элитни. ин хона худаш якхонага квартира мебошад, 50 метри квадратӣ, яъне ки шумо ира метавонед ба ҳазур духонагаам кунед. дар 15-ум ошёна ҷойгир аст, бино худаш 18 этажаяю айни ҳол дар 13-ум этажа, яъне ки оли ҳамин 15-ум этаж шамоли тайёр нестай, лекин ин хона ҳатман тайёр мекунанд. коробкаяй назди отели Хилтон дай. касе ки ҳамин Садбарда будагиай медона ҳамин отели Хилтон даг ҷояй ҳамун кӯчаи айнӣ дай. нархаш 240 000 сомонӣ, дига арзон намешава. шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстон, аида дига арзонтар дар хали домои элитни ёфт намешава. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, якхонага квартира дар 4-ум ошёна, 46 метри квадратӣ, дар кӯчаи Дружба народов ҷойгир аст, рӯ ба рӯи стадиони Юност, дар наздикии бозор ва донишгоҳи Носири Хусрав. нархаш 215 000 сомонӣ, бо савдоам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Якачинорда, рӯ па рӯи ресторани Клеопатра ва болотари больница Якум Советскийда ҷойгир аст. хона худи дом кирпичнияй, 4-этажаяй. ҳамин хона дар 3-ум ошёнаш ҷойгир аст, духонагаяй, метри квадратиш деча нанавистагияй, не ки мегӯянд ки балконаш калонай, суратоша бинед, реально балконаш калонай. нархаш 310 000 сомонӣ, бо арзонам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Зарнисор, 2 этажа ҳавлӣ мебошад, 5 дар хона дорад, 5 сотик замин дорад. нархаш 350 000 сомонӣ, бо агар занг занен ай номи канали мо гав занен, иншоалло тахфифи хубтон мекунам. хонаи фурӯшии заминакӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳотии Чорғултепа, деҳаи Мадад, яъне Ленский районда, 6 сотик замин, 3 дар хона, 1 кухни, 1 ванна, ҳоҷатхонаи беруна, светаш ҳамавақта ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, яъне шиносномаи техникӣ, ҳалномаи суд, сертификат ҳамаш ҳастай. нархаш 200 000 сомонӣ, бо маслиҳатам дора ва алишам мешава ба 2 ё 3 хонага квартира. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 6 сотик замин, 4 дар хона, срочно фурӯхта мешавад. хонаҳош сохтагия, ремонти даруниш мондагия тамом, свет ҳаст, об ба наздикӣ мешавад. нархаш 160 000 сомонӣ, савдоам дора, алишам мешавад. ва мегузарем ба охирон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд бо нархи 85 000 сомонӣ. якхонага квартира дар 2-ум ошёна, 20 метри квадратӣ. адресаш дар 31-ум микрорайонай, назди парки Навдай. домои кӯҳна мебошанд, бо чизу чораш фурӯхта мешавад ва ин бывши общежитие мебошад, бывши хобгоҳ. техпаспорт дора, ҳамаи ҳуҷҷатҳои хона тайёр, нотариусда 100%, короче бе проблема. мактаб, детсад, махозаҳо ҳамашон дар наздикиша любой транспорт ҳастак, арзон дига намешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшимон дар имрӯзанавормон. то бози дӯстони азиз, ҳатман лайкро монед, дар каналмон подписатсия кунед ва фикри худро оиди хонаҳо дар таги видео нависед. агар шумо хона гуфтеса бошед, боз дар ҳамун таги видео дар комментария нависед чӣ хали хона, то чанд ҳазор сомона, дар куҷо дар кор шумо ба. агар шумо хонаи худро фурӯхтанӣ бошед ва ба эълон монданӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама буда дар ватсапаш суратоша ва маълумотша роӣ кунед.